ассалому алайкум дӯстони азиз подписчикои канали Далер Официал. хоҳишаи ҳамаи шумо худованд доимо соз бошен, лайкҳоро бизанен, дастгирия пабрас кинен. дирӯз 5 декабри соли 2023 баъри шумо мо навор кардагем 13 дона мошин мардор азиз. имрӯза навор дорем Daewoo Nexi, Daewoo Lacetti, Mercedes Benz 2 дона ваз 2107 хоҳиши ба Чавкобод барои ном мондем. Nissan Maxima, Toyota Camry, Opel Caravan, خب Mercedes Benz C-Class ҳамиш баъри шумо. хулоса мошинои зур тамошо кунед дар ҳамин навори имрӯзай. фақат акаҷони муҳтарам дударатон дастгирӣ кунед, баъри шумо навор мекунем, меҳнат мекунем. барои реклама имо WhatsApp хонаву замини квартира бо чизе ки доред роиш кунед, рекламаш айма бардор азиз. фақат дар комментария нависед аз кадом маркаи мошин шумо да маъқулай нависен, ша ма худам ба пагар рӯз дигар реклама мекунам, баъри шумо мошина миёвӣ мемонем ша. хулоса гап элон аз сар мегӯям, шумо тамошо кунед бачаҳо. якум мошини фурӯшӣ сар мешавад аз Opel Astra G дӯстон азиз, ки солаш 1998, нархша 48000 сум меган, дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ қарор дорад. рақамои 905 ё ин ки рақамои Русия. метавонед занг за аз номи канали Далер Официал муроҷиат кунед, иншоалло бо ягон субсидиатон мекунам вард азиз. сӯзишвориш газ бензин, объем мотор 1.6, коробкаш механика. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 10 моҳа ҳуҷҷат дорад бардор азиз. балонош 80%, хадавоша нав кардагиян. 4 та электропакет дорад, люкам дорад. нархи мошин 48 та меган, бо муомила ҳам дорад. алиш намешавад. адрес ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, деҳаи Гулистон, ҷамоати Гулистон. номероша мондем бардор азиз. бара ман худотон занг за бо оиди мошин маълумоташа бигирем. фақат аз номи канали мо гап занем, иншоалло скидкатон мекунам бача азиз. намиқа маълумот бари шумо мо хондем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ Toyota Camry. и хоҳиши ба Чавкобод мо навор кардем, ки солаш 2011. айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 124000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, дар кузови седан, салон кожа, балоно 100%, коробкаш автоматика, мотор 2.5 литр, кузов седан, бензини холӣ. эска тоза мега, мотор, коробка ходовой 100%, кондисионер ях, 1 сола ҳуҷҷат, тонировка. хоб салон кожа, мошин тоза, дарун берун понни зуриба дай. касе ки мехоҳад рақамои нами 00 да занг занен бардор азиз. хоҳишаи ҳамаи шумо акаҷонои муҳтарам, мо шумо гуфта навор мекунем. 80% тон бардор аз меҳмон ҳастен. хоҳишаи ҳаматон ҳамин лайкотонро бизанен, иншоалло навор автоматӣ паҳн мешавад, ҳамин акҳо ба зудӣ мошинашонро мефурӯшанд. фақат хулосаи гап дастгирӣ агар кунем, беҳтарин кор мешавад бардор азиз. мошини фурӯшии сеюм баъри шумо Opel Vectra A, ки солаш 1994, дар кӯлоби худмо қарор дорад, бо нархи 32000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мошин беҳад тозаи бачаҳо. солша 94 меган, рақамои 987. барои муроҷиат кардан бара ман занг занед. дар кузови седан, объем мотор 1.8, коробкаш механикай, дар ҳолати хуб, электропакет 4 та, мотор 1.8, расход надорад, коробка 100%, ходовоишам 100%, краскаш 100%, 4 чашка радной, 4 диска балон нав, салон тоза, пусидагӣ задагӣ варид надорад, муомила камтар боз мекунем. касоне ки мехоҳад рақамои 987 да занг занен, бо муомила ҳам дорад. дӯстон азиз, амиқа маълумот аз Opel Vectra A. касоне ки мора ради Vectra A тамошо мекунен, инами акада занг занен. мақсад ки камтар арзон карда мошина бигирен. тозае гуфтанам ки ҳозирашта. мошина вати Opel Zafira дӯстон азиз. рости дар комментария бисёри бачаҳо хоҳиши Zafira доранда. солаш 2004, дар душанбе қарор дорад. нархш 82000 сомонӣ. сӯзишвориш бензини газ, дар кузови универсали, краска тоза. состояние мошин просто гизалай бадай, даруни мошин понни тоза хушроакай. акмо наворда фақат мошинои зур пешниҳод мекунем, мекунем миёем. сӯзишвориша бензини газ мега, нархша 82000 сомонӣ гуфтастам. объем моторша 1.8 литр, коробка передач автоматика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ айни ҳол қарор дорад. фақат мешини ҳай мекунӣ, мегарди, ҳуҷҷатам дорад. ака иҷа қайд накардан ки ҳуҷҷатош чанқа мондагӣ ҳастай. ино шахидотон ако азиз занг мезанем, писен аз ҳол аҳволи мошин бо хабардор мешен. баъд маъқуле ки боша мерем мехарен. краскашам тоза кай, дарун берун пони тозаи мошин.
مرمت خودتون زنگ زنیم بود. ماشین فروشی نوبتی یک دونه اوپل استرا اف برای подписчикои ки соли 1994 дар ҷиликул қарор дорад ноҳияи дӯстӣ ки бо нархи 27000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузови седан, объем мотори 1.6 литр, 351000 км пробег, коробкаш механика. мошин нахаду дорои задни камера дорад, монитор дорад, яксола ҳуҷҷат рона ҳастай. мешини кокс мети акаҷоно коксша намедонам чӣ бошаву бо худотон пирсен. фақат срочно фурӯхта мешавад бо нархи 27000 сомонӣ. як бор дига бачаҳо хоҳишаи ҳамаи шумо ҳаррӯза наворои моро 80% меҳмонҳо тамошо мекунанд. хоҳишаи ҳаматон ҳамин лайкотонро бизанен, дар канал подписатсия кунен. мо ҳаррӯза баъри шумо наворои ҷолиб пешниҳод мекунем. мошини навбатӣ бардор азиз, як дона Opel Astra H бо баҳри шумо тамошо кунен. нигоҳ кунен ака ки соли 2007 дар иstaравшани бостонӣ қарор дорад. бо нархи 72000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, объем мотор 1.8 литр. мошинча айни ҳол дар кузови хечивӣ қарор дорад. коробкаш автоматика. 20000 км пробегша қайд кардаган. мошин беҳад тоза, мотор, коробка ходовой 100% гарантияш кати метем задагӣ нестай. краскаш радной, камтар бо савдо мешавад. алиш фақат бо ягон мерседес сечка боша, агар алиш мекунемша. ин ҳами қабачаку маълумот баъри шумо. хоб хулосаи гап, касоне ки мехонед рақамҳои 988 занг мезанен, бо оиди мошин маълумоташа мегирен. аз номи канали Далер официал мерен мехаренша. мошинчаи гизалад омадем ака. ваз 2107 ки соли 2000 мо дар аблошкам хел насагем. хоб дар ноҳияи бобоҷон ғафуров қарор дорад ки нархша 10000 сум меган. сӯзишвориш бензини газ дар кузови седан, моториш 1, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубай навай, хулоса 4 та баллон нав дорад. 80%. барои занг задан ба ҳамин номерои 918 муроҷиат кунед. бо оиди мошин маълумотҳои муфассалша метем. каста маъқулай бия бигира мошина. ин ҳамин қад дӯстон азиз баъри шумо маълумоти мошин. агар дар шумо хона ва замини квартира, техника, аппарат, трактор, комбайн, замино боша, агар метавонед роиш кунем мода дар имо WhatsApp мо рекламаш аймо бачаҳо. фақат шумо роӣ кунен, мо худмон рекламаш бекунем дар наворои баъдина баъри тамошобино, ҳамон нафарое ки харидор ҳастанд. боз як дона ваз 2107 ёфтем ки солиша 1990 гуфта қайд кардан. нархша 9100 сомон меган. сӯзишвориш бензини холӣ дар кузови седан, объем мотор 1.5, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, задагӣ пусидагӣ надорад. мотор дуд мекуна мега кам неки мошин худаш нахаду ҳуҷҷату бучидагиай. хоб карбюратор срочно фурӯшӣ бо нархи 9100 сомон. ака бародар азиз рости моторша гуфтан дуд мекуна, ҳамиқа дардша гуфтаган. 9100 сом касе ки мехара бо камтар нархша мефурӯрен, агар ки маъқул боша. чунки дар комментария бачаҳо менависанд ки советский кам монем. мо мақсад суханошон дар замин намонде, ҳамон мошина ҳамеша ёфтем, арзонтарша баъри онҳо пешниҳод кардем. мошини навбатӣ Daewoo Nexi соли 1995 дар кони бодом қарор дорад. бо нархи 17000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузови седан, мотор 1.5 литр, коробкаш механика. мошин дорои краскаи зур, мотор, коробка ходовой зур, баллонош зурай. хоб краскаш тоза. хоб бахши бачаҳо майра Nexi гуфтам, ласети. хоб срочно техосмотр 10 моҳа дорад, ходовоишам нағзай. касе ки мехара маҳрамат ҳамаи рақамҳоша мондагем. худотон бо занг за оиди мошин маълумоташа бигирен. хулоса аз номи канали мо гап занем, бо ягон зум скидкатон мекунам бачаҳо. ҳамин маълумот баъри шумо мо пешниҳод кардем.
ماشین نوبتی بردار عزیز، یک دانه دای و لاستی بار شما پیشنهاد کردیم که سالش 2006. این حال در دوشنبه قرار داره با نرخ 24000 سومانی فروخته می شود. سوزشوارش بنزین گاز در کوزوف سدان کراسکا سفید، ابیا موتور 1.6 لیتر، коробкаш механика. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. کسانی که میخرین رقمای 211 زنگ بزنین. خوش ای همه شما اکاجنو بار شما مو هر روز نوار میکنیم. یک بار دیگه میگیم تون نوارای ما را 80 فویز بچه‌ها مهمان هستین. ای همه شما خوش подписаться کنین، لایکاتون رو بزنین. نوار لایک بسیار بگیره، اگر خودش اتوماتیک پهن میشه همین اکامون خلاصا موشنشون بزودی میفروشم بردارم. ای همه شما پابراس خوش دستگیر میکنین. نوارو من این مکمش اگر پریلی سکنین بو بهترین کار میشه. ماشین فروشی نوبتی یک دانه نیسان ماکسیما قبول کردیم برادر عزیز که سالش 2006. این حال در دوشنبه قرار داره با نرخ 64000 سومانی فروخته میشود. سوزشوارش بنزین گاز در کوزوف سدان ابیا موتور 3، коробкаш механика، состояниеш хуба, як сола тонировка, 8 моҳа ҳуҷҷат дорад, 4 баллон диска зор, системаи музикаш чоткаи бадай, мехона дам мегирен, кондитсионер ях, салон тоза, потолок плюс обшивка дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хадавоишам навай, кузов бе ягон камбудӣ. мақсад муомила мекунем, ай пеш омада мошина бибинен, бо гап мезанем. инамиқа маълумот бачако, краскаша тоза гуфтан, состояние мошин зури бадай. Nissan Maxima солиш 2006. касоне ки харидори қизиқ ҳастен, ҳамон нафаро метонен ҳамин рақамҳои 211 занг занен. хоҳиш ай ҳамаи шумо беҳуда нороҳат шуд накунем мошин фурӯшоро. мошини навбатӣ бародари азиз, қабул кардем Mercedes Benz C-Class ки солиш 2001. айни ҳол дар душанбе қарор дорад бо нархи 48000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузови седан, абиё мотор D, коробкаш автоматика, мотор D, балонош нав, дорои ҳуҷҷати 9 моҳа баҳри ҳамон нафарои ки ҳамин мошина мехарану мекуванд. 2001 сол 48000 мегам бо муомила ҳам мекунад бародари азиз. хоб касе ки мехара рақамҳои 886 занг занен, иҷози навор ме ба охир мерасад. салониш кожа, мошини тозаи хушракай. хоҳиш ай ҳамаи шумо бародари пешай баромадантон имкон боша ҳамин навора дар имо ватсап падилиса кунен. ҳамин лайкҳои бепуле ки дар тарафи дасти чап мондаги ҳаминро бизанен. як комментарий хуб кунен. агар навораи мо шуморо мақбул шуд дар комментарий 3 та 5 нависен. ай ҳаматон розием. боқӣ дар амони худо то навораи байда худотона эҳтиёт кунед.